Майло таҷон дар паноҳи Худо ҳамаро салом бугӯ, бо занг мезанам. Майло хоб. Мегум ҳамин чӣ гап мегумаем программаро ҳам бачаҳои душанбе баровардиян зуми бача занг мезанӣ гап мезанӣ. Ки гуфт бачаҳои душанбе баровардагӣ? Бачаҳои Хуҷанд баровардагӣ. Кӣ мега гапа? Ҳама медонанд. Бес ягон рафгузар биёд, рафгузарро мепурсем. Бепурсем. Ку ҳам касо. О, салом алейкум. О, Салом алейкум. Судяка. Алейкум ассалом. Баъд куросос чӣ? Мешуака? Я сал дорем мо я сачхай бас кардем карочи. Ку чӣ гап? Ҳами чӣ гап программаи ку? Оҳо, мардум гап мезанӣ историяро. Ҳамира ман мегум ки бачаҳои душанбе баровардаган мега бачаҳои Хуҷанд. Шумо амира фаҳмидане ки? Ангар фаҳмидане. Хо, шумо тайёре ман мегум? Ман Тайёре. Албатта программи чӣ гапа? Бачаҳои душанбе баровард. Барои чӣ? Барои ин ки агар программи чӣ гапа мардуми Хуҷанд мебароварданд, чӣ гап набуд. Аҳа, чӣ меша? Чизе гап буд.